бародарон хоҳарон, як бародари тоҷик дар шаҳри Москав ки бо атарфурӯшӣ яъне духи фурӯшӣ машғул аст, аз Хитой бор заказ мекунад, мебиёрад. Аз Хитой боз як хитоӣ мефиристад бо карго, дар ин ҷо дигар хитоӣ мегирад ва онҳое ки ин борҳоро мефароранд, мебароранд, як ҳамолӣ мекунанд ё ки русӣ гӯем грузчик. намедонам ки аллакай фикри мо ин аст ки он ширкатҳои хитоие ки чунин бор мефиристанд, репутатсияи худро ба ин сангҳо иваз намекунанд ё ки фиреб намекунанд ва санг намемонанд, чунки дар Хитой санг ҳам хеле чизи қиматбаҳост. ва ин хотир шояд ки ҳамон ҳамолон ҳамон грузчикҳо иваз карда бошанд, ба 2 коробка марҳамат санг мондиянд. Бибинед худ як қазоват бикунед ва инчунин боз дар дигар коробка, на ин коробка аз ин пробник даронша холӣ кардаги пробникора полни холӣ кардагиану. Чанд пачкара ин холӣ кардагиан? ина ду коробка калома нисбаша полни холӣ карда санг бор кардагиану. Русчикои тоҷик кор мекунанд. Пеш чунин ҳодисаҳо буданд? Пеш не ягон бор нашуда. Не масъала аз ҳамин фирма заказ мекарда ягон бор. Фирма хариб не 4-5 бор мо бор кардем, ягон бор ихтар набуд. Ягон бор набуд. А он дуздиҳое ки пеш шудан гуфтед ки дар ҷои дуздӣ кардан оқибат скаладан як бор гифтам полни онҷа дат $6,000 ҳеҷ як дона қалам намонда, ҳамаша гирифтан. вақте ки полисо қапидан тоҷик бумонанд. Боз тоҷик бумонанд. Вақти моҳи Рамазон буд. Тоҷик бумонанд дар бозорҳои Русия. дар скалад мо дар ин ҳозир ҳамин бора шумо дар Москав аз ҷо гирифтед? аз Южни Ворота. аз Южни Ворота. Значит он ҳамоло грузчико тоҷик ҳастанд. як борам дар вақти моҳи Рамазон бора гум кардам, дар мобайни моҳи Рамазон, шарифи Рамазон буд. вақте ки дузора меқапам, ин дузор тоҷик, ман гумон аз Кавказӣ ва дига миннато кардам. вақте дузора қапидам, дузор тоҷик будам ки дар моҳи шарифи Рамазон буд. анаку фикр кинед ки бо 2 коробкара ки санг монанд, ин бародар ҳамон пули фоидааш дар ҳамин сангҳо меравад. ана марҳамат бинед. ана инҷо бозам сангҳо ҳастанд дар ин коробкаҳо ки ин аз рӯи он ки мо худро мусулмон мегирем ё шариат, ҳарчанд айб дар ислом нест, дар мусулмонӣ мост. худ як қазомат кунед ки акнун ин бародар чӣ қадар талафот дид ё ки аз фоидааш монд. ин бародар имрӯз кушодааст, ними бораш аллакай ки фоидааш аллакай ба ягмо рафтааст. инчунин аз тамоми бародарон хоҳиш карда мешавад ки вақте ки борро мегиранд, ҳар як коробкаашро дар пеши борсупор кушоянд, то бубинанд ки ҳамаи бор дар ҷояш, чунки баъди ин ягон нафар аллакай даъво карда наметавонӣ ки бори шуморо дар он ҷо гирифтан ё ки дар куҷо кушоданд. аз ин хотир фикр мекунам ки ширкатҳое ки ба ин корҳо доимӣ сару кор доранд, ба чунин корҳо даст намезананд, чунки барои онҳо нуфуз, номи ширкат ва боварӣ ба ин ширкат барои онҳо зиёдтар аз ин 2 коробка санг меистад. ва аз бародарони тоҷик хоҳиш карда мешавад ки дар куҷое кор мекунанд, ба ҳар ҳол фикр кунед ки пеш аз ҳама мусулмон ҳастед ва ҳаққи дигар мусулмонро ё ки ғайри мусулмон ҳам бошад хӯрдан ҳаром аст.